омадем дар эфир, дар вақти эфир кардан сразу номерро гирифта занг назанем, илтимос. Дар эфир нависем, мо дар эфир кӯшиш мекунем ки мо ҷавоб нависем. Хуш омадед бародаро, ҳама каса хуш омадед. Номери телефони мо 982 69 505. Авиакасияи шаҳри Екатеринбург дар хизмати шумо. Зинда бошем бародаро. ҳама касга хуш омадем. Нархи навои билет дар кор боша, марҳамат сухан кунем. Як падилитса мекунам дар имо, шумо ҳам кӯшиш кунем ки вақти дар омадем дар имотон падилитса кунем ки бародарои дигар бохабар шаванд аз эфири мо. Нархи навои билета фаҳманда. Фақат эфир дар турсия беҳад хуб мешавад дар эфир, барое ки ҳаматон метавонед нархи навои билета одновременно фаҳмед. То что шумо баъзе аз шумо номерро гирифта дар вақти эфир занг мезанед, ҳамин эфир канда мешавад. аз ҳамин сабаб камтар нороҳатиам пайдо шуданаш мумкин аст. кӯшиш мекунем ки имрӯз эфира дарозтар кунем. мешавад? эфира имрӯз дарозтарак мекунем ки бародаро ҳамашон касае ки дар хонаанд то вақти намоз рафтана нархҳои билета бояд фаҳманд. 90% медонам ки Москва дертар мехеза. Москва ещё спит мегӯям. Москва ещё спит. барои ки 2 соат Екатеринбург фарқ мекунад Москва. Тик. Даимо.